духтаро барои манжет мекунем озе. Ман паҳмии ҳами манжета 5 сантиметр, значит 10 сантиметр якҷоя гирифтам. Дарунша клейши дублирин клей кардам. Ина аввал ду тақсимаш мекунам. Ози калон хели дрозиша кушода гирифтагиам. Баъд бо чени даста мекунамаш. Баъд бо ира ду тақсими дига мекунем. ду тақсими дигаш мекунем. анаки ира ки ду тақсим кардем духтаро. Ира бояд ана хеле бояд бимонем. ина духтарои аҳли гурӯҳ ду тақсим кардам. ҳаму 10 сантиметр гуфтам гирифтам. дарунша гуфтам ку флизелин мондам. тасмаи дароз тайёр кардам. 4 танам хеле дар кора муда. оли ижда иҷае 4 танам хеле дар кора. ҳозир ман якташа нишон дидим. на айма қариб 18 сантиметри ғалтидан. ина 18 сантиметр. акира чӣ хеле мемонем. ана ҷое ки нобридае ку на ҷои такадагиша кунҷа ба кунҷа нихе намемонему. ҳам хеле мемоне ки ине кунҷи и ба кунҷи и ҳардуш анихе бояд биёяд. дидена ай тараф иш зиёти буромадеста, ай тараф иш. анака ҳамиора булавка мезанем духтаро. ози булавкаш занем ёра. манахе булавка мезанем. анаи зиёдиро мебирем. баъде ки бириде бояд борда дастон моне нигоҳ куне ки 1 сантиметр бояд ҳаққи духт бояд биёяву нахе барои и тараф то хӯрдан и бояд 1 сантиметр ҳаққи духту бо 1 сантиметр дига бояд дар болои ҳам биёяд. агар зиёдӣ боша аввал ҷара майда тар кунен. манахе диққадаш мекуневу ҳарча як чен ай кунҷакошам хе монда. манам ҷара 1 сантиметрша мебире. духтарои аҳли гурӯҳ манахе манжет тайёр кардам. наиҷоша духтум и барои хе то мехира инҷада мешава ҷои кнопкаош нимхе мешава. дата кнопкачои майда ини тарафи боло дарда часпондан. анамхе бояд тайёр шава. оз якира чикор мекунем. инам ҷара ровна чӣ қарибат не 3 сантиметр монда. 3 сантиметр туғри. инамхе 3 сантиметр мемонем. чӣ қарибатш намекунам. меша то болора меша ки 5-6 сантиметр меша ранги нами худаш чанқай ҳаста намераса. бояд чени ҳами бимонем. инамхе бояд ними ростша бояд ма бибирам. ва камтаракш мебирам. 3 сантиметр 3 кунҷа мебирамаш. чиқа кушод биёя барои 3 чимчимак беҳад хушрӯ мешава. мақа кушодаш нагирифтам. инам ҷара камакак инамхе мебирам. инамта биридамаш. анака ози ҳами ҷара як қатор ҷинҷак медавонам. анами мобайн ҷои чиқирира да и туғри карда. манам хел и тараф чимчимакошаро туғри мекунам. аи тараф иса як хати рости строчка мерем. аверлок мезанем. и тарафи боло тов дода ҳами дарзмона бо медузем. ман оз строчкарама давонам бо нишон метим. намхе остин бояд ҳатман разрез бояд дошта боша. то нимша медузен духтаро гуфтам ку то нимша духтум. то ним остина духтум чанқай дар коратона аверлок мезанен. ба ҳар як тарафира отдельно аверлок зада анамхе строчка меравен. чӣ хел ки разрез мемонанд ку лавои доманда иам анамхе мешава. и барое ки бо вақте ки маҳкам ки кардем ман иҷаш кушодак ранги халат бояд иҷаш кушодагӣ бояд биста. ина духтарои аҳли гурӯҳ нигоҳ кунед. хе 3 кунҷа ки бурда будам бо хе 3 кунҷа тарафи чи чимчимакш камтар ки омад камтар байнда бисёртар кардам. исош камтар манам хел бояд биёя.
анака ай тарафи ростанагиш бояд остини шумо манжеташ анам хеле бояд тайёр шава. На иҷа кнопка мезанем духтаро, нахе кнопкаш мезанем. Мешава манжети мо манам хеле тайёр. Манам хеле манжет мешава. ана кози ма иҷара оверлок мезанам. Фақат ана миҷаша тоқа. Ҳамиҷара закрепка мемонам ки ҳами кушода нашаваю. Тамом. Ай болои гуфтам ак строчка мерем. Ай болои гуфтам строчкарам ки бо чимчимакоша пачақ мекуна. Барои муқа строчка намерем. Просто нами дарзо ки барои ҳар тараф нараванд, дар ҳами тарафи ҷои разрез дарз медавонем. Тамом. Ина духтарои алигуру тайёри остин бояд анам хеле бе манжеташ. Инҷа секунҷаакай сини боло. Ай моқа чимчимакдор наомад, вале кнопкаош нозада ам хел.